президент тоҷикистон эмомалӣ раҳмон нимаи дуюми рӯзи 2 октябр барои анҷоми сафари корӣ ба подшоҳии белгия сафар кард. дидори белгия нуқтаи оғози силсиласафари эмомалӣ раҳмон ба кишварҳои аврупо мешавад. бино ба иттилои расмӣ дар фурудгоҳи душанбе ӯро раисони ҳарду палатаи парлумон, сарвазир ва дигар шахсони расмӣ гусел карданд. хадамоти матбуоти президент гуфт эмомалӣ раҳмонро дар ин сафар вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президент оид ба робитаҳои хориҷӣ, мудири агентии захираҳои моддии давлатӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. дар бораи сафари эмомалӣ раҳмон дар иттилоияи расмӣ чизе гуфта нашудааст. хадамоти матбуоти президенти фаронса қаблан гуфт президенти фаронса Эммануэл Макрон рӯзи 25 август дар пайи мулоқоти телефонияш эмомалӣ раҳмонро барои анҷоми як сафари расмӣ ба кишвараш даъват кард. ваз дар афғонистон дар пайи ба дасти ҳаракати тундрави толибон афтодани ҳукумати он кишвар як мавзӯи асосии суҳбати раҳмон бо Макрон гуфта мешуд. кохи Елисей гуфт мулоқоти Эммануэл Макрон бо эмомалӣ раҳмон дар Порис рӯзи 3 октябр ба нақша гирифта шудааст. президенти тоҷикистон бори охир 2 сол пеш моҳи ноябри соли 2019 аз фаронса боздид карда буд, вале зоҳиран тағйири кулли вазъи ҳарбию сиёсии Афғонистон зарурати сафари нави ӯро ба фаронса пеш овардааст. ба дунбол Шарл Мишел раиси парлумони Аврупо низ тасдиқ кард ки эмомалӣ раҳмон моҳи октябр аз ин парлумон низ боздид ва пиромони вазъи Афғонистон суҳбат мекунад. дар арафаи сафари эмомалӣ раҳмон ба Аврупо кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонҳо ва зиндониёни сиёсии тоҷик, як ниҳоди наздик ба нирӯҳои оппозитсионӣ ки мисли дигар гурӯҳҳои асосии мухолиф дар Аврупо фаъолият мекунад, дар як нома аз парлумони Аврупо хост ки 6 талаби муҳими мухолифини тоҷикро зимни ин сафар бо эмомалӣ раҳмон дар миён бигузоранд. аз иттиҳоди Аврупо хоста шудааст то аз эмомалӣ раҳмон тақозо кунанд ки мақомоти тоҷикистон ба ҳабсу зиндонӣ кардан ва озору шиканҷаи мухолифони сиёсияш ва наздикони онҳо нуқта гузошта ҳамаи маҳбусони сиёсиро аз маҳбас озод кунад. даъвати эмомалӣ раҳмон дар ҳоле сурат гирифт ки президенти тоҷикистон қотеона аз режими нави толибон дар Афғонистон интиқод мекунад ва ин гурӯҳи тундравро ба он айбдор мекунад ки Афғонистонро дубора ба лонаи терроризми байналмилалӣ табдил дода истодааст. кишварҳои Аврупо аз ҷумла Белгия ва Фаронса тавре ба назар мерасад режими нави толибонро чандон хуш надоранд. фаронса барои мисол дар солҳои 90 аз ҳаводорони муборизаи Аҳмадшоҳи Масуд, падари фақиди Аҳмади Масуд ба зидди режими қаблии толибон ба шумор мерафт ва аз лиҳози сиёсӣ аз ӯ ҳимоят мекард. вале Порис дар мавриди пуштибонӣ кардан ё накардани ҷабҳаи муқовимат ба раҳбарии Аҳмади Масуд ҳанӯз тасмими ниҳоӣ нагирифтааст.